салом бинандаи гиромӣ, умедворем хубу хушед ва ҳоло навиди бомдодиро аз душанбе тақдими шумо мекунем. имрӯз 17 ноябр аст ва соат дар душанбе 11. боздошти 1200 нафар дар эътирозҳои Белорус, миёни боздоштшудаҳо 23 журналист ҳам ҳаст. Суханони нахсутвазири Арманистонро фавқулодда хатарнок номиданд. Пашинян гуфт, манзураш даъват ба ҷанг набуд. Бонги изтироб дар 2 аёлати Амрико аз паҳншавии зиёди коронавируси нав. полиси Белорус дар ҷараёни намоишҳои эътирозӣ рӯзи 15 ноябр ки бо талаби истеъфои Александр Лукашенко ва даъвати интихоботи нав барпо шуд дар Минск, Ҳомел, Гродно, Могилев ва шаҳрҳои дигар зиёда аз 1200 нафарро боздошт кард. Дар Минск ки ба гуфтаи маркази ҳуқуқи башарӣ весна, полис зидди эътирозгарон аз гази ашковар ва норинҷакҳои тарсдиҳанда истифода кард. Анҷумани журналистони Белорус гуфт ки дар миён 23 журналисти боздоштшуда ҳастанд ки 4 нафарашон хабарнигорони радиои озодӣ мебошанд. рӯзи якшанбе мардум инчунин барои гиромидошти хотири Роман Бандаренкои 31 сола ҳам ба хиёбонҳо рехта буданд, чун бовар меравад ки ин эътирозгари режими Лукашенко аз латукуби амниятиҳо ҷон додааст. намоишҳои эътирозӣ дар Белорус зиёда аз 2 моҳ ба ин су идома дорад. нахсутвазири Арманистон Никол Пашинян ки як назарашро мухолифон ҳамчун даъват ба низои шаҳрвандӣ арзёбӣ карданд, таҳти интиқод қарор гирифт ва гуфт ки ӯ ба ҳеҷ сурат ба ҷанги шаҳрвандӣ даъват накардааст. эълони имзои созиш бо Озарбойҷон дар масъалаи Қаробоғи кӯҳӣ ки 10 ноябр рух дод боиси эътирозу норизоиятҳои шадид дар ҷомеаи Арманистон шуд. созиш баъди ҷанги 6ҳафтаинаи охир бо миёнҷигии Русия имзо шуд. 17 ҳизби сиёсии Арманистон аз Пашинян тақозо доранд ки ба истеъфо равад ва ӯро дар хиёнат ва таслим шудан дар баробари Озарбойҷон гунаҳгор мекунанд. рӯзи 16 ноябр дар Ереван қарор аст намоиши навбатии эътирозӣ баргузор шавад. Пашинян рӯзи 15 ноябр дар фейсбук навишт ки даҳҳо видеоҳои сарбозонро дар ҷабҳаи ҷанг тамошо кард ва аз баррасиҳои бисёр фарогири масоили сиёсӣ дар ҳайрат монд. волии 2 аёлат дар Амрико рӯзи 15 ноябр аз афзоиши ҳодисаҳои олудашавӣ ба коронавирус Бонги изтироб зада, яке аз наздикони оилаи президенти мунтахаб Ҷо Байден ҳушдор дод ки кишвар дар як марҳилаи бисёр хатарнок қарор дорад. 2 воли Глетчен Витмер ва Мичиган ва Ҷей Инсли аз Вашингтон маҳдудиятҳои наве ҷорӣ карданд ки бо мактабу тарабхонаҳо ва шумори мардуми ҷамъшаванда рабт мегирад. изҳороти ин ду мақомдор дар ҳоле садо дод ки дар як ҳафтаи ахир дар Амрико шумори тоза олудашудаҳо ба коронавирус 1 миллион нафарро ташкил дода, ҳоло шумори умумии беморон дар кишвар марзи 11 миллион нафарро убур кард. кӯмаки башарии Ӯзбекистон ба шаҳри Бишкеки Қирғизистон расид. дар ин бора аз маркази матбуотии ҳукумати Қирғизистон хабар доданд. гуфта мешавад ки ин кӯмаки башарӣ дар пайи созиши президентҳои ду кишвар ирсол шудааст. кӯмаки башарӣ аз дору, дастгоҳҳои ташхиси коронавирус, либосҳои муҳофизатӣ, ниқоб ва сӯзандору иборат аст. ахиран ҳукумати Русия ҳам ба Қирғизистон барои мубориза бо коронавирус кӯмак ирсол кард. дар Қирғизистон аз оғози моҳи октябр ба ин тараф афзоиши гирифторӣ ба коронавирус мушоҳида мешавад. зимнан пандемияи коронавирус ба соҳаи сайёҳии Тоҷикистон низ таъсир расондааст. бо сабаби баста будани марзҳо, маконҳои сайёҳии ин кишвар қариб бемеҳмон будааст. 44 чашма яке аз маконҳои диданӣ на танҳо барои сокинони кишвар, балки барои хориҷиҳо низ макони диданӣ аст. вале дар замони ҳамагир шудани пандемия чӣ ҳол дошт? аз гузориши ҳамкорамон Мулло Раҷаб Юсуфӣ мебинем. مأموریت 44 چشمه میگویند که امسال به این مکان یگان سیاح خارجی نآمده است. مسئولین این مکان سیاحی گفتند همه سال جهانگردان خارجی زیاد می آمدند. در پس منظر خروج کرونا سیاحان داخلی نیز کاهش یافته مثل سالهای پیش نبودند. 44 چشمه زیارتگاه و آرامگاه معروف در ناحیه ناصر خسروی ولایت ختلان واقع در 230 کیلومتری جنوبی شهر دوشنبه جایگیر است.
در میان مردم همچون 44 چشمه شفابخش موضع دارای تاریخ بیش از 2000 سال شناخته شده است. قبل از پاندمی کوروناویروس نو همه روزه صدها نفر به زیارت این موضع می آمدند. میان مردم محلی درباره این مکان باورهای زیادی است. بعضی کسان آب این مکان را شفا بخش می دانند. سال 2019 برای رشد 44 چشمه از طرف بانک جهانی در دایره برنامه رشد اقتصادی دهات 2 میلیون دلار جدا شده بود، ولی ساکنان می گویند که دیگر گونه چشمگیری را در این مکان مشاهده نکردند. طبق آمار رسمی در 9 ماه سال روان 317,000 سیاح به تاجیکستان آمده است که نسبت سال گذشته 63% کم بوده است. раҷаббой аҳмадзода раиси вилояти суғд бо раҳбари намояндагии созмони ҷаҳонии тандурустӣ бактигул кариева вазъи эпидемиологӣ дар вилоятро баррасӣ кардааст. ба иттилои хадамоти матбуоти раиси вилоят аҳмадзода гуфтааст, масъулин барои саривақт дастрас намудани таҷҳизоти зарурии тиббӣ ва доруворӣ маблағҳои лозимаро ҷудо намуда вазъро таҳти назорат қарор додааст. раҳбари намояндагии созмони ҷаҳонии тандурустӣ бактигул кариева аз тарзи фаъолияти табибони вилоят изҳори қаноатмандӣ карда, изҳор доштааст, ки таҷриба ва коргузории кормандони муассисаҳои тиббии вилояти суғд ҳамчун намуна барои дигар кишварҳо пешниҳод шудааст. мулоқоти раиси вилояти суғд бо раҳбари намояндагии созмони ҷаҳонии тандурустӣ дар тоҷикистон дар ҳолест, ки тибқи омори расмии вазорати тандурустӣ дар 7 моҳи охир дар тоҷикистон 85 кас бар асари бемории COVID-19 ҷон бохтанд. шумори умумии беморон аз 30 апрел то 16 ноябр ба 11649 нафар расидааст. зимнан баъд аз танаффуси тӯлонӣ дар кору эҷоди овозхонҳо ҳам дар аҳди пандемияи коронавирус шоми дирӯз 16 ноябр дар як маҳфиле дар душанбе албоми тозаи таронаҳои овозхони попи тоҷик Зулайхо Маҳмадшоева муаррифӣ шуд. ин овозхон гуфт мехоҳад бо таҳияи таронаҳояш дили ҳаводоронашро хушҳол кунад. ҷолибтар аз ҳама ин овозхон гуфт, ки албоми нави таронаҳояшро дар ҳамкорӣ бо манижаи давлат овозхоне, ки солҳо боз рӯи саҳна нест, омода кардааст. намебахшам номи албоми ҷадиди овозхон Зулайхо Маҳмадшоева аст, ки 10 таронаи ӯро гирд овардааст. худи Зулайхо Маҳмадшоева дар як суҳбат ба радиои Озодӣ гуфт, ҳадаф аз таҳияи албоми сурудҳояш хушҳолӣ бахшидан ба мухлисонаш аст, ки моҳҳо боз дар шароити пандемияи коронавирус ба сар мебаранд. ман як албоми хуб омода кардам, фикр мекунам, ки ба ҳамагон писанд меояд ва 10 то таронае, ки оле ҳеҷ кас нашунидааст. Зулайхо Маҳмадшоева гуфт, дар таҳияи бастаи таронаҳояш саҳми овозхони тоҷик манижаи давлат, ки солҳо боз аз саҳна канор рафтааст, хеле зиёд аст. Зулайхо, ки миёни сокинони Тоҷикистон чун шогирди манижаи давлат муаррифӣ мешавад, гуфт, ӯро ба ин маросим даъват кард, вале ширкат кардан ихтиёри ӯ буд. ман даъватшон кардам, не ки маҷбур накардам. агар гуфтум хостем биёед марҳамат, то ҳол аз пушти ҳамин корои эҷоди ман ҳастам. яъне дар таҳияи албоматон шумо ба ҳамкорӣ мекардед? бисёр ёрдам кардам, бисёр дастгирӣ кардам, махсус дар ҳамин албом. маросими муаррифии таронаҳои нави Зулайхо бо ширкати як гурӯҳи овозхонҳои тоҷик баргузор шуд. Беҳрӯз Зеваров, продюсери Зулайхо, гуфт, таронаҳои тозаи ӯ рӯзи 20 ноябр дар саҳифаи YouTube ба мухлисонаш пешкаш мешавад. рӯзҳои наздик бо як клипи нав суруди ҷаззоб бо овозхони узбек озода ба мухлисон пешниҳод мегардад. дар баробари овозхонҳо дар ин маросим ҳамчунин Ораш Алоӣ, пизишки эронии муқими Амрико ҳам ширкат дошт ва гуфт, суруду тарона дар ин рӯзҳои пандемия метавонад ба мардум кӯмак кунад то роҳияи болида дошта бошанд. бонки миллии Тоҷикистон қурби сомониро барои имрӯз 17 ноябр дар баробари асъори хориҷӣ чунин таъин кардааст.
ин буд бинандаи гиромӣ чанд хабару гузориш дар навиди бомдодӣ ки тақдими шумо шуд ва шумо метавонед тафсилоти бештари ин хабару гузоришҳоро дар вебсайти радиои озодӣ пайдо кунед, хонед ва ҳамчунин видеоҳоро тамошо кунед. То чанд соати дигар ҳамкорони моро дар канали YouTube ва ҳамчунин саҳифаҳои мо дар шабакаҳои иҷтимоӣ пайгирӣ кунед, чун шуморо бо хабару гузоришҳои тоза ошно хоҳанд кард. То суҳбати дигар, худоҳофиз.